дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. робитаҳо байни муассисаҳои таълимии тоҷикистон ва чин мустаҳкам мегарданд. тарифҳо барои оби нӯшокӣ тағйир намеёбанд. шиносоӣ бо сохтмони корхонаҳои саноатӣ дар шаҳри хуҷанд. сухан аз ҳамкорӣ бо рӯзноманигорон. робитаҳо байни муассисаҳои таълимии ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии чин мустаҳкам мегарданд. ин масъала зимни вохӯрии вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ва сафири ҷумҳурии мардумии чин баррасӣ шуд, иттилоъ медиҳад Амид Ховар. ҳар ду ҷониб доир ба ҷудо намудани бурсияҳои таҳсил, лоиҳаҳои муштарак дар самтҳои гуногуни соҳа, омӯзиши забони чинӣ, омӯзиши фарҳанги Тоҷикистон дар чин ва робитаҳо байни муассисаҳои таълимии ду давлат изҳори назар намуданд. дар вохӯрӣ доир ба рушди ҳамкорӣ байни Тоҷикистон ва чин дар соҳаи маориф изҳори қаноатмандӣ намуда иброз гардид, ки ин ҳамкорӣ дар натиҷаи фаъолияти судманди ду ҷониб сол то сол рушд менамояд. дар корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилии коммуналӣ изҳор доштанд, ки то соли 2030 аҳолии кишвар пурра, яъне 100% бо оби нӯшокии тоза таъмин карда мешаванд. дар ин ҷо итминон доранд, ки сарфи назар аз афзоиши хароҷот, нархҳои хидматрасонӣ ба аҳолӣ дар таъминот бо об ояндаи наздик тағйир намеёбанд. дар нимсолаи аввали соли равон аз аҳолии 10 миллион нафараи ҷумҳурӣ ҳамагӣ беш аз 65%-ашон ё худ зиёда аз 6 миллион нафар бо оби нӯшокӣ таъмин буданд, ки 706 000 нафар зиёдтар нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта мебошад. иттилоъ доданд аз корхонаи воҳиди давлатии хоҷагию манзилии коммуналии Тоҷикистон. ҳукумати кишвар нақша дорад, ки то соли 2030 нишондиҳандаи умумиро то ба 100% расонад. бо ин мақсад лоиҳаҳо оид ба барқарор намудани низомҳои обтаъминкунӣ дар як қатор шаҳру навоҳии кишвар амалӣ мешавад. лоиҳаҳо аз ҷониби ҳукумат, созмонҳои байналмилалӣ ва хусусӣ маблағгузорӣ мешаванд. ҳарчанд хароҷот барои таъминот бо оби нӯшокӣ сол то сол зиёд шавад ҳам солҳои наздик тарифҳои оби нӯшокӣ таъхир дода намешавад. тарифҳои оби нӯшокӣ айни замон 1 сомонию 9 дирам ба 1 метри мукааб барои аҳолӣ, 2 сомонию 2 дирам барои ташкилотҳои буҷетӣ, 3 сомонию 48 дирам барои корхонаҳои тиҷоратиро ташкил медиҳад. барои хидматрасонии обу корез аҳолӣ 10 сомонию 55 дирам, ташкилотҳои буҷетӣ 1 сомонию 9 дирам, корхонаҳои тиҷоратӣ 1 сомонию 88 дирам пардохт мекунанд. дар ҳамин ҳол агар ҳисобкунакҳои об бошад, муштариён мувофиқи нишондиҳандаи он маблағ пардохт мекунанд. ба истиқболи 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи саноати кунонии босуръати кишвар дар шаҳри Хуҷанд бунёди як қатор корхонаҳои саноатӣ идома дорад. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни боздиди корӣ бо ҷараёни сохтмони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди комбинати равғанбарорӣ, корхонаи бандобасти меваи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Доро Инвест, корхонаи истеҳсоли шиша, инчунин фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Файзи ҷаҳон шинос гардид. зимни боздид роҳбари вилоят барои татбиқи пурраи лоиҳаҳо ва воридсозии таҷҳизоти пешрафта тавсияҳо дода, фаъолсозии корхонаҳои навро барои таъмини сокинон бо ҷойҳои корӣ ва зиёд намудани номгӯи маҳсулоти ватанӣ муҳиму саривақтӣ арзёбӣ кард. طبق امر президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақшаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо хабарнигорони васоити ахбори ҷумҳуриявии вилоятӣ ва шаҳрӣ нишасти матбуотӣ баргузор намуд. ба саволу пурсиш ва дархости рӯзноманигорон, ки дар заминаи маводи иттилоотӣ дар бораи фаъолияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр дар нимсолаи аввали соли равон ва лавҳаи электронӣ дар ин бора, ки масъалаҳои гуногуни соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ аз ҷумла истифодаи замин, таъминот бо оби полезӣ ва нӯшокӣ, соҳилбандӣ, муҳайё намудани шароити мусоид дар боғҳои истироҳатию фароғатӣ, ҳимояи манофеи кормандон, танзими маъракаҳо ва дигар масоили рӯзро фаро мегирифт, ҷавобҳои қонеъкунанда ва мушаххас дода шуд. таъкид гардид, ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр бо васоити ахбори омма, рӯзноманигорон робита ва ҳамкорӣ пайваста дошта, матолиберо, ки дар онҳо ҳаёти иқтисодию иҷтимоии шаҳр, ҳодисаю воқеаҳо, рӯйдодҳо некбинона ва воқеъбинона инъикос мешаванд, ҷонибдорӣ менамояд.
мунтахаби тоҷикистон дар мусобиқаи кафа футзал кап 2023 дар душанбе пирӯзии дуюмро ба даст овард. Хабар медиҳад Федератсияи футболи Тоҷикистон. Шогирдони Пайрав Воҳидов ки дар ҷараёни бозӣ аз тими миллии Қирғизистон бо ҳисоби 0-1, 1-2 ва 2-3 наздик буд мағлуб шаванд, вале тавонистанд бо иродаи қавӣ бо ҳисоби 5-3 пирӯз шаванд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.